ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотча дар ватсапи экранбуда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор аз куҷо хона, замин ва квартира рӯй кардан мо қабул кардем ба шумо номбар мекунем. Баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хуб, хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бухтар, ноҳияи Рӯдаки, территорияи Ҳаммадуд, территорияи ноҳияи Дӯстӣ, территорияи Файзобод, Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд. ва якхонага, духонага, сехонага квартира аст аз территорияи Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат ва территорияи шаҳри Бухтар ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки нархҳо ҳам нархҳои арзон аст, ҳам нархҳои миёна, ҳам нархҳое ки хонаҳое ки расходшон кадага боланд, нархҳошон хеле қиматтар ҳастанд. Обшим навори хуб шуда. Барои ҳамин навора то охираш тамошо мекунем, лайкотон дӯстон аз пешакӣ мезанем ва дар рафиқотон подписаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирҳам. касе ки хонаи фурӯш дорад дар ватсап рӯй кунад, реклама мекунем ва мегзарем ба навори имрӯза маромад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочнаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар қишлоқи Гаҷак, ай маркази шаҳр мегӯяд ҳамагӣ 5 километр роҳ. шаҳри Ҳисор, қишлоқи Гаҷак, дӯстони азиз, аз маркази шаҳр ҳамагӣ 5 километр. ҷои беҳтарин барои одамони мисол ки гов мол мекардагӣ, ягон мисол човандозам ҷои зур аст ва инчунин хонаҳои фасон дорад. дӯстони азиз, 14 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки духонага, яъне ки дуэтажа хона аст, ки хонаҳои мақсад ки проектҳои расистския. дӯстони азиз, хоб 4 дархон дар поён аст ва дар болош переградов кардагӣ нест, метавонед ки дар боланд 4 та дига кунед, яъне ки тақрибан 8 дар хона мешавад. гирди хона завол гирифтагӣ аст, об свет ҳаст, пеши хона кати канали об мегзарад, саршавиш аямҷа. дӯстони азиз, ҷои хуб аст, ду намуд об дорад. хоб дӯстони азиз, даруни хонаҳошам шкатур монтаж кардагӣ аст, тирезаҳои пластикӣ часпондагӣ ҳастанд ва инчунин дарахтори мевадиҳанда дорад, подвали калон дорад. дӯстони азиз, ва наздики 400 метр болотар мактаб аст, 200 метр болотар як магазин аст ва ду намуд об аст. дӯстони азиз, бо инчунин мақсад ки барои одамое ки аспарвар ҳастанд, хеле оғӯли савримин, яъне ки оғӯлои ҳозиразамон барои 10-15 мақсад ки ё ки асп ё ки гов молда мешавад, ҳамаи условия дурнаш тайёр аст, яъне оғӯли дуошона аст. дӯстони азиз, яъне ки фермача болошда метавонед ки ягон чиз захира каҳай алафай захира кунед, поёнишда барои буқапарварӣ ки барои ягон аспарварӣ мешавад. инчунин ошхона банӣ ҳам хечо ҳам дар берун ҳаст, ҳам дару дарун аст. ин проектҳои нав аст. дӯстони азиз, хоб ҷош ҷои нағз дӯстони азиз, бо ҳамааш условияш кати дарахт парах ҳама чиз қоидавӣ ва дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 750 000 сомон аст. боз муомилаи хуб дорад. якумаш рақамои мегафон дастӣ ва рақамои дуюмаш расия тоқа ва 74 ида ватсап дорад. ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ дошта бошед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмида метиҳанд ва муомилаи хуб мекунанд. срочна маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки Ҷиникул, совхози Москва, деҳаи Отинок. дӯстони азиз, ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиникул, совхози Москва, деҳаи Отинок. бухои маълумотое ки нафаҳмед, хитон мепурсем ба телефон. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки баъзе хонаҳош тайёр аст, боз баъзе хонаҳош, яъне ки фундаментош рехтагӣ баланд тайёр аст. обшин хона барои зиндагӣ дорад. бо дӯстони азиз, 5 дар дига хона фундаментам рехтагӣ ҳаст. об свет дӯстони азиз ҳаст, бо оби качайкан дорад. ошхона дӯстони азиз ҳаст, мактаб, масҷид, ҷамоат ҳамаш дӯстони дар наздикиаш аст. дӯстони азиз, гирди хона пол ниход маҳкам аст. ҳуҷҷатҳои хона дӯстони азиз ҳаст. хоб мактабам мегӯяд дури баъд нест, 1 километр ва мақсад ки дигар чизои магазин пагазин ёш наздик масҷид, мағоза ё ҳамаш супермаркетам мегӯяд дар наздикиш банк ва дигар чизои лозимӣ ҳаст. хоб дӯстони азиз, хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 400 000 сомонӣ аст. боз муомилаи хуб дорад. ҳам хонаҳои барои зиндагӣ, ҳам барои хонаҳои фундаментҳои нав рехтагӣ аст. ҳар ду рақамҳо дӯстони азиз, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои дигари ватсапшо кор мекунанд. барои занг занед, маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар кӯчаи Турсунзода, ҷои беҳтарин. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 7 дар хона кардагӣ. хонаи дошана дӯстони азиз, 7 дар хонаи бо ду та дига времека дорад, ки барои зиндагӣ кардан мешавад. ин 7 дар хона, яъне ки
ранг бурш нукарда дӯстони азиз 5 сотиқ замин 7 дар хона коробка ва 2 хона дига временка барои зиндагӣ кардан гирди хона полни худ маҳкам дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз дорад об свет ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва дигар чои лозимӣ давроза чашмондагӣ ҳастай хона дӯстони азиз дестен чӣ хеле ки мақсад ки бо ғишти пухтаи бо семинблока бо ҳар хел стилкати кардагӣ ҳастай проектҳои навай яъне ки дурӯшон калон калон ҳастай хоб дастрош намагат фурӯхта мешавад бо нархи 460 000 сомонӣ бо муомилаи хуби хуб дорад 7 дар хона 5 сотиқ замин бо 2 таи дига хонаи барои зиндагӣ обшим 9 дар хона мешавад дӯстони азиз ин ҳамин рақамҳои соҳибшона ин рақамҳо ҳам кор мекунад ҳам дар рақамҳошон ватсап доранд шахсоне ки ягон маълумот мехоҳед ягон саволу иловагӣ доред оид ҳамин хонаи файзод буда шумо занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳад ва арзона мекунад садошона марамад мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи гулбута дачаҳои маҳмуд дӯстони азиз тарафҳои хонаҳои нав мешавад дӯстони азиз тарафи корбон поёнтар маҳаллаи гулбута обшин бо худтон маълумоти пурраша мегирен 2 сотиқ замин масоат астае ки 3 хона кардагӣ аст хона бо семинблокда яъне ки фақат коробкае ранг бор дара тиреза иёша хитон мечаспонӣ фақат хонаҳо кардагӣ астае болош пушондагӣ аст гирди ванаш маҳкама дарвоза часпондагӣ астае дигаша дӯстони азиз хитон мекунем хоб як та дига ҳамом як кухни дӯстони дар дуруни хона аст як та калидор дига калон астае оби ватапарод гузаронидагӣ аст дӯстони азиз инчунин обшамегат астае гирди хона маҳкам ва дарвоза ва дигар чиҳои даркории дигаша ранг боша мақсад ки одами харидор худаш мекунад хоб нархи хонара 240 000 сомон гуфтаан соҳибшон боз мегӯяд ки муомила мешавад 240 000 сомон дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи гулбута дӯстони азиз хоб ин ҳамин рақамҳои соҳибшон ин рақамҳо ҳам кор мекунад ҳам дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад марамад дӯстони азиз тамос гирен бештар маълумоти пурраша гирен касе ки ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ квартира замин мошин ягон техника барои фурӯхтан дошта бошад хоҳад ки реклама кардан дар рақамҳои болода 20 рекламада мемонем мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар ленинский район заправкаи фирӯз аз бозори корон мегӯяд ҳамагӣ 7 километр мегӯяд то хонара роҳ астае дӯстони азиз 3 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ астае ки гирдванаш маҳкам астае об свет дорад хоб якта подвали карон хоб ҳаммом ва калидрош дуруш шуда дӯстони азиз хоб хай мақсад ки хона ранг бор кардагӣ аст тавера медорем фақат зиндагӣ мекунед гирдванаш маҳкам дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ аст боз муомила дорад ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст 3 дар хона кардагӣ қатъи ҳаммом ва дигар чиҳои лозимӣ дӯстони азиз подвалшам дорад аз корвон 7 километр оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо зиёдтӣ боша барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои поёнда шумо дӯстони азиз занг занед дар ватсаптон нависен ба шумо маша фаҳмода метавад ва арзона мекунад касе ки хона замин квартира дорад хоҳад ки реклама кунад дар рақамҳои 20 роя кунем боло буда роя кунем реклама мекунем касе ки хона хараст дар навор наёб хонаи маъқулӣ дар комментар насти ки аз куҷо хона замин ё ки дигар чи лозим аст нависед пешкашро дӯстони азиз мекунем лайк казанем ва навора дӯстон то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар кӯчаи лелин паси гараж 7 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ астае ки об свет ҳастае гирди хона дӯстони азиз маҳкам астае бо об свет таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва дигар чиҳои лозимиам дорад дӯстони азиз хонашам хаем ремонтош нағз астае боз адресшам мегӯем ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки московский кӯчаи лелин яъне ки пушти гараж ҳамин хел соҳибуш маълумотоша наистааст дастрошам мегӯяд хона фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ астае боз мегӯяд муомила мешавад оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо зиёдтӣ боша барои фаҳмидани худатон дар рақамҳои 918 прамои рақамҳо кор мекунад дар ҳамин рақамҳо занг занем маълумотои пурраша гирем чанд ки соҳибшон ки пешкаш кард маълумотро ба шумо расондем дигаша худо дӯстони азиз аз соҳибшон мегирем ногуфта намонад одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ ки наёфта бошен дар комментар нависед ки аз куҷо хонаи замин ё ки замини хӯли ё ки квартира дар бошад нависед мо дар фурӯшандаҳо ки роӣ кардан мо ба шумо пешкаш мекунем лайкҳоро занед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе пеши мошинбозор яъне ки бари мошинбозор дӯстони азиз якум кӯча бу дар навор нишон додагӣ астае дӯстони азиз заминашон намедонам а 1 сотиқ зиёдтарак астае бухтон аниқ мекунед 2 дар хона кардагиай хонаҳои временка барои зиндагӣ мешавад ремонт дорад дӯстони азиз кухни ҳамом дар дурушае
ҳоҷатхона дар берун дорад. дӯстони азиз, хонахош ремонтш ҳастай барои зиндагӣ кардан. хоб техпаст ва дигар чиёи лозимӣ дӯстони азиз дорад. то бозори корвон ҳамагӣ 2 миллион ро ҳастай дӯстони азиз, ҳуҷҷатош ҳастай. хоб ва нархаш мегӯяд ҳамагӣ 280 000 сомонӣ ҳастай. бо ягон чи муомила мешавад. алиш намешавад. то қад суми холияем 1 сотих дӯстони азиз замин доштай ва даврозаҳошам часпондага ду дар дигар хона ҳастай. пеши бозори нави мошинбозӣ дӯстони азиз, яъне ки намедонам мақсад як роҳда ки дохил мешавад, шояд душанбе обшим лаби роҳда инамин баланди дар хона. хоб ин рақамҳои соҳибшон ҳаст вавилон. шахсоне ки мехарин ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, фақат дар ин рақамҳо занг занед, маълумотои аниқ ва пурраша аин соҳибаш гиред. то қад суми холияем алиш намешавад марама. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Синор. хона дар Зарафшон, доми 22, лифт дорад. духонага квартира ҳастай ки дар 9-ум ошина қарор дорад, 41 квадрати метре. лифт дӯстони азиз дорад, об светш мегӯяд ҳастай дӯстони азиз. территорияш мегӯяд территорияи хуб ҳастай, доми 22 ҳастай. мақсад ки мактаб, садиқ, супермаркет, балниса ҳамаш дар пешаш наздик ай. бо инчунин отопление дӯстони азиз, лифташ кор мекунад, мега соҳиби документаш мега 100% техпаст ва дигар чиёи лозимӣ дӯстони азиз дорамад. идом мега 2016 сол мега, яъне ки супордавдан мега соҳибаш, ремонтош мега сода. барои маълумотои бештар мега тариқи телефон бухтон занг занем. хоб дӯстони азиз, ногуфта намонад, оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволот зиёдӣ дар рақамошо занг занед. нархи квартира ҳамагӣ 460 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. ин рақамҳои билайни соҳибшона. ягон савол дошта бошед, ягон маълумотои иловагӣ, фақат занг занед. лайкҳоро занед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 9-ум ҳавлии фурӯшӣ. дӯстони азиз, ҳавлии замини фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чаманзор ба номи ҳозира Истиқлол Гурхӯрда. дӯстони азиз, 6 сотих замин масоҳат дорад ки временка кардагӣ ҳастай. хоб сертификат, иҷозати сохтмон ва дигар чиёи нақшаи хонаамаш, яъне ки ҳамин чизош будае. хоб боқимонда маълумот шуд дӯстони азиз, хитор мегӯяд. нархаш мегӯяд 85 000 сомонӣ. 6 сотих замин дӯстони азиз, назди ҳавлигӣ. бо дигар маълумотам бисем деҳаи Чаманзор ба номи ҳозира Истиқлол дӯстони азиз, яъне Гурхӯрда. ҳамин хел маълумото. дӯстони азиз, одамое ки мехарем мегӯяд, агар ки нафаҳмида бошед, дар рақамҳо мегӯяд занг занед, фаҳмода метавонед ва арзонам мекунед. нархаш 85 яъне ки коробка ҳастай, сохтмонаш нопурра. баробар рақамҳош билай метавонед ки тамос гиред. мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки бо нархи арзон аст, сироша яъне ки якхонагае. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Синор, кадом кӯчак ҷошта бохтон мепурсед тариқи телефон. якхонага квартира ҳастай, дар якум ошина қарор дорад, 36 квадрати метр, яъне ки квадрат 36 квадрат, қариб ки проекти духонага дӯстони азиз. ремонтош ремонтои нав, об свет дорад. нархаш ҳамагӣ 280 000 сомонӣ аст, бо мақсад ки муомила доштае. дом чанд ошона ҳастай, мисол дар кадом кӯча, бо тариқи телефон худтон дӯстони азиз аз рақамҳои пӯёбна маълумотша гиред. 280 бо мақсад ки муомила дорад. ин рақамҳои мегафони соҳибшон. ахираш 71, хона беҳтарин дӯстони азиз, ремонтош ҳамаи шароитош ҳастай. метавонед ки маълумоти пурраша гиред. ҳамин қадр маълумот фақат шаҳри Душанбе ноҳияи Синор. нархша бар номероша мондага тамос соҳиб шуд. дигар маълумота нафтиян марамад занг занед. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Дружбанарод, лаби роҳ дӯстони азиз. пеши, яъне ки бари донишгоҳи факултети ҳуқуқшиносӣ, обши пеши донишгоҳ дабдай. хоб духонага квартира ҳастай, дар 8-ум ошина дӯстони азиз қарор дорад, лифтшам мегӯяд часпондестан. хоб дар мақсад ки 8-ум ошина 53 квадрати метр. духонага дар 8-ум ошина қарор дорад, 53 квадрати метр дӯстони азиз ва об светшам мегӯяд ҳастай. ҳар дигар маълумотша мехоҳед. домош мегӯяд, мақсад ки уже дӯстони аз тайёр аст ва давоми 10 рӯза мегӯяд, бояд лифташ уже тайёр шава. ҳамин хел соҳибаш маълумотора наистиянд. ремонтош беҳтарин. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад, бо нархи 340 000 сомон аст. нархи квартира бо муомила ва савдои хуб дорад. ягон савол дошта бошед, ягон маълумотои иловагӣ оиди квартира фаҳмида, рақамҳои поёмда 36 занг занед, маълумотои пурраша гиред. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон маҳсулот, ягон техника, ягон аппарат барои реклама кардан агар мода бошад, метавонед ки дар рақамҳои болобуда ватсапда 20 рӯй кунед, мо рекламада мемонем. дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram ва дигар сайтҳо рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, пеши масҷиди муфтӣ гуфтагӣ ҳастай соҳибшон.
2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хонаи калон кардагӣ ҳастае ки 1 калидр ошхона баня дига чӯж лозимиш дар дуруш об свет ҳаста гирди хона полни худ маҳкам бо ремонтҳои замонавӣ об свет мегӯяд доима дӯстони азиз боз такхона ва дигар чӯи лозимӣ подвал дӯстони азиз дорад такхона ва полу подвал дӯстони азиз дастрош фурӯхта мешавад бо нархи 780,000 сомонӣ аст нархи хона бо мегӯяд ки муомила мешавад нархи ҳамин хона 70-80 бо савдо дорад шаҳри душанбе ноҳияи фидастуни азиз пеши масҷиди муфтӣ дӯстони азиз хона мегӯяд уже тайёр шида медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ ин рақамҳои мегафони ҳисобишон ягон савол дӯст дошта ягон маълумоти оиди ҳамин хона фаҳмидам шумо занг занед фаҳмода мекунанд одамое ки дар навор хонаи маъқуле ки наёфта бошед ки нарх навошед ки территорияш дар комментар нависед аз куҷо хонаи замин ё ки замин ё квартира ё ки ягон чиз дига нависед пешкаш мекунед шумо я лайкира дариқ надоред занед барои пешравии мо ва кадомто ки хона харахед дар комментар нависед пешкаш мекунед мегзарем ба 13-ум ҳавли фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар шаҳраки уртабуз яъне ки шарора 3 сотиқ замин маҳсулот дорад дӯстони азиз гирдванашда одамо зиндагӣ доранд об светш мегӯяд ҳастае ҳамсояш мегӯяд ҳамсояи хуб дӯстони азиз ҳуҷҷатош сертификат ҳама техпаст ҳама чӯш мегӯяд дӯстони азиз ҳастае хоб сертификат қарор техпаспорт замин дӯстони азиз ҳастад дар уртабуз шарора об свет дорад нархаш мегӯяд ҳамагӣ 55,000 сомонӣ ҳастае боз муомила дорад нархаш 55 бо савдо дорад ин аст рақамҳои мегафони ҳисобишон ягон савол дошта ягон маълумоти иловагӣ шумо занг занед ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунанд касе ки хона замин дорад хоҳад ки реклама кунад рақамҳои баста рӯи реклама мекунад ин буд навори музаи мо то видеои